ассалому алайкум бинандагони азиз, бародарони азиз. оё медонед ки нетикет чӣ маъно дорад? Нетикет гирифта аз ду воҷа аст. Нет яъне нетворк, этикет яъне рафтор. одоби муошират дар интернет. ба таври куллӣ одоб маҷмӯаи ташрифоти бояду набоядҳое ҳаст ки дар шабакаҳои иртиботию иҷтимоии онлайн вуҷуд дорад ки мавриди таваҷҷӯҳи хос қарор гирад. ворид шудан ба ҳар канале, гурӯҳе, шабакаи иҷтимоӣ одоби хоси худро дорад. ва шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам қонунҳои худро доранд. қонунҳои асосӣ барои риояи нетикет. одоби истифода аз интернет. қонуни аввал: инсонҳоро фаромӯш накунед. аз интернети худ барои баёни он чӣ ки ҳастед озодона бояд суҳбат кунед. ҳои аҷибу ғариби виртуалиро кафш кунед. вале қонуни аввалро бояд ҳаргиз фаромӯш накунем. касоне ки аз тарафи дигар бо шумо муошират мекунанд, онҳо ҳам инсонҳое ҳастанд ки воқеӣ ҳастанд. аватарҳои онҳо ба назари шумо сиёҳак ҳастанд. онҳо донаи тарбуз нестанд. онҳо низ инсонанд. фикр кунед, оё дар сурати ҳамин шахс ин суханҳоро мегӯед? ба фикрам ҳаргиз не. пас муаддаб будани мо шарт асту зарур. ба ҷои ин ки шахсеро бо сабти видео, бо смс паёмак, бо вайбер, бо имо, бо ватсап суханҳои қабеҳ ё ки паст занем, бояд астағфируллоҳ гӯем. барои ҳал кардани мушкилиҳо бо роҳи сулҳомез бояд инсон бошем, одам бошем. баъд аз одам буданамон мо иншоаллоҳ ки муаддаб мешавем. қонуни дуввум: ба стандартҳои воқеии худ дар дунёи интернетӣ ҳам пойбанд бошед. дар зиндагии воқеӣ бисёре моҳо муттеи қонун ҳастем. ё гирифта аз зоту одатамон, ё тарс аз рӯбарӯ шудан бо ӯ. дар интернет бошад фикр мекунем ки шанси даргир шудан бо қонун камтар аст. шояд бисёре аз моҳо дар вақти муошират дар интернет рафтори инсониро фаромӯш мекунем. шояд ин тавр фикр кунем ки риояти стандартҳои ахлоқӣ дар интернет чандон зарур ҳам нестанд. қонуни сеюм: бидонед ки дар куҷои шабакаи иҷтимоӣ ҳастед. ахлоқу рафторе ки дар як ҷо қабул карда мешавад, мумкин аст ки дар ҷои дигар бисёр ваҳшатнок бошад. масалан, суҳбати беасос кардан дар як видеонавори шӯхӣ мумкин аст қобили қабул бошад, вале ба унвони як шахси боақл имкон дорад эътибори туро аз байн бибарад. барои вақт, замон ва ҳаҷми масрафии интернети дигарон арзиш бояд қоил буд. дар дунёи имрӯз бисёри моҳо замони камтаре барои анҷом додани умур нисбат ба гузаштаҳо дорем. камтар мехобем ва замони бештаре даргири интернет мекунем. замоне ки шумо дар як шабака ё дар як гурӯҳ постеро ба дигарон тақсим мекунед ё ки бознашр мекунед, фаромӯш накунед ки замони дигаронро тасарруф мекунед. алоқа бар ин ки шумо постеро бознашр мекунед, масалан 5 бор бознашр мекунед, дониста гиред ки бинандагон барои хондан ва ё гузаштан аз бознашри шумо сарфи интернетӣ доранд. интернети худро ва вақти худро сарф мекунанд. бале, таваҷҷӯҳ кун бародар, хоҳар. ин вазифаи шумост ки мутмаин бошед ки дигарон бо хондану дидани матлабҳои шумо вақти худро беҳуда сарф намекунанд. ин вазифаи шумост ки мутмаин бошед ки дигарон дидани матлабҳои шумо вақти худро беҳуда сарф намекунанд. қонуни панҷум: тасвири хубе аз худатон бисозед. дар интернет касе ба шумо намегӯяд ки чашми кабуд дорӣ, чашми сабз дорӣ, чашми сиёҳ дорӣ ё ки мӯи сари сиёҳ ё зард дорӣ. он чизе ки аз шумо тасвири хубе месозад, кайфияти он чизе ҳаст ки шумо нашр мекунед. бинобар ин навъи нигориш ва имлои калимаҳо муҳим аст. бидонед ки чӣ нашр мекунед. оё нашрҳои шумо мантиқиянд? қонуни шашум: дониши тахассусии худро нашр кунед. маззаи нашр кардани масоил дар онлайн ин аст ки агар теъдоди каме ҳам иттилооти худро тақсим кунанд дар онлайн, дониши ҷаҳонии мо афзоиш меёбад. моҳияти ихтирои интернет худ ба худ афзоиши иттилоот буд ва мо ҳам ҳамин гуна ба идомаи ин масир мепардозем. пас лозим аст ки ҳар як шумо бояд вазифаи худро анҷом диҳем. агар шумо як мутахассиси хубе дар риштаи худатон ҳастед,
پس حتما مطالب خوبی رو میتوانید که نشر کنید. قانون هفتم: با صحیفه شخصی هر یک کس احترام قائل باشید. البته که شما فکر شکستن صحیفه یک شخصی رو نمیکنید، بنابراین ضرور است که صاحبشنی های دیگران رو هم نکنید. متاسفانه بسیاری از مردم این شباهت رو درک نمیکنند. احترام به صحیفه شخصی یک انسان ضرور است. قانون هشتم: از قدرت خود استفاده نکنید. با اینکه شما در صحیفه‌تان پدپیچکی بسیار دارید یا که گروهی کلانی دارید، نباید شخصانی که از شما کرده قدرت پستر دارند آنها را پس زنید یا که گپی بد گویید. در اینترنت قدرت داشتن شما به شما اجازه نمیدهد که حقوق دیگران را پایمال کنید. قانون نهم: از خطاگی های دیگران بگذرید، یعنی بخشیدن را یاد گیرید. هر شخص در ابتدا از استفاده اینترنت شامل گناه یا خطایی می شود. اگر شما اشتباه یا خطای کسی را که دیدید، به جای بیان آن در فضای عمومی، این موضوع را به طور شخصی با او بیان کنید. هرگز خودتان را متکبر و پر از خطایی ندانید. زنده باشید. در امان الله. تا بازدید.